салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Рафтем. Артем Дзюба дар мавриди як замон даъвати Эвертон ҳарф зад. Он футболбозе ки мухлисони Спартак як замон душмани ашадияш буданд, гуфт ки ман соли гузашта бояд ба дастаи Эвертон мерафтам, аммо бо сабабҳои гуногун нашуд. Инро мо аз расонаи иттилоотии русии Евроспорт гирифтем ки онҷо Артем Дзюба бо рӯзноманигорон суҳбат дуруст аст. Дар суҳбати хоса Дзюба гуфтааст ки бале ман бо ширкати Жорже Мендес шартнома бастам ва бо намояндаи он робитаам кардем. Зимистони гузашта ман бояд ба Эвертон мерафтам, вале ман розӣ нашудам ба он хотир ки мо имкони чемпион шудан дар Премер-лигаи Русияро доштем. Ман фикр мекунам ки дар ин маврид ман ҳақ будам. Ман умед доштам ки дар трансфери тобистона чизе мешавад, аммо интизориҳо бесуд анҷом ёфт. Ман феълан фақат фикри футболро мекунам ва аз амалӣ нашудани трансфер ба дастаҳои аврупоӣ ғамгин нестам, гуфтааст Артем Дзюба. Ба шумо суол ин ки агар Артем Дзюба ба Англия мерафт, муваффақ мешуд? Ба андешаи ман не, вале ин фикри ман аст. Михаэл Шумахери дастон ки 5 сол мешавад дар бистари беморӣ беҳушу ёд ба сар мебарад, дирӯз ба яке аз беморхонаҳои бузурги Париж интиқол ёфт. Чанд рӯз мешавад Михаэл Шумахер дар беморхона вазъи саломатиаш бад аст ва ӯро мутахассиси бемориҳои дил ва табиби машҳури аврупоӣ профессор Филипп Менаше тавбат мекунад. Дар кӯчаҳо бурдани ӯро одамон мушоҳида карданд ки чӣ гуна Шумахерро бо мошини ёрии таъҷилӣ ки рақамҳои марбут ба мошинҳои Швейтсария дошт ба Париж мебурданд. Ба иттилои расонаҳои аврупоӣ ин барои Шумахер табобати умедбахш ба ҳисоб меравад ки шояд табобат дар беморхонаи Париж кор бидиҳад ва Шумахер аз ҳолати беҳушӣ ё худ кома ки инак 5 сол шуд ӯро дунболагир аст раҳо ёбад. Ёдовар мешавем ки Михаэл Шумахер ки дар варзиши Формула 1 7 карат чемпиони ҷаҳон гаштааст, 5 сол пеш дар вақти лижаронӣ дар кӯҳҳо ба санг бархӯрд ва ба сараш зарбаи сахт хӯрд ва ҳамин тавр беҳуш шуд ва аз беҳушӣ ӯ инак 5 сол пур мешавад. Тамоми онҳое ки ба нави варзиши Формула 1 мароғ доранд, анқариб ҳар рӯз дуо мекунанд то ин варзишгари бенадид баргардад ва дилҳои мухлисонро шод гардонад. расонаи таҳқиқотии Футбол Ликс дирӯз маводеро нашр кард ки фазои дастаи шоҳонаро ғуборолуд кард ва ҳамаро ба таҳлука афтонд. Пойгоҳи иттилоотии Евроспорт дар такя ба расонаҳои иттилоотии аврупоӣ ин маводро мавриди тарҷима қарор дод. Инҷо гап сари падари Мартин Эдегор меравад. Падари Мартин Эдегор, Ханс Эрик Эдегор, дар вақти шартномаи писараш бо дастаи шоҳона соли 2015 сармураббии дастаи наврасони то 11 сола гардид ва болои ин маоши солонаи 100 000 евро талаб кард ва дастаи шоҳона ба хотири маҳфузи Мартин Эдегор аз ин чиз даст накашиданд. Ин дар ҳоле буд ки Ханс Эрик, падари Мартин Эдегор, аз дигар мураббиҳои дастаҳои наврасони шоҳона чандин маротиб зиёдтар маош мегирифт. Сармураббиҳо аз дигар дастаҳои наврасон ба қавле ба $12,000 маоши солона тоқат карда гаштаанд. Ханс Эрик бошад 100 000 мегирад ки ин эътирози дигар мураббиҳоро барошуфт. ёдовар мешавем ки феълан Эдегор ба сифати иҷора дар дастаи Реал Соседад фаъолият мебарад. имрӯз шербачаҳои тоҷик мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол дастаи Муғулистонро дар майдони худашон сарафканда карданд. Ба ман пас аз чанд лаҳзаи ғолибият ёру дӯстон смсҳои табрикотӣ паёпай равон гардид. Воқеан боиси ифтихор аст. Дар варзишгоҳи Федератсияи футболи Муғулистон бозии дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 дар гурӯҳи F миёни миллипӯшони Муғулистон ва Тоҷикистон баргузор шуда бо ҳисоби 1-0 ба суди футболбозони мо хотима ёфт. Ягона голи ин дидорро дифоъгари тоҷик Давронҷон Эргашев дар дақиқаи 81 ба сама расонида кишвари моро ба пеш баровард. ҳамин тавр бозии дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 дар гурӯҳи F миёни миллипӯшони Муғулистон ва Тоҷикистон бо ҳисоби 1-0 ба суди шогирдони Усмон Тошев хотима ёфт. дар ҳоли ҳозир мунтахаби Тоҷикистон бо касби 6 имтиёз садрнишини ҷадвал ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем ки футболбозони тоҷик бозии сеюми хешро санаи 15 октябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бар муқобили тими миллии Ҷопон барпо мекунанд. ёдовар мешавем ки рақиби сахттарини мо дар ин гурӯҳ маҳз мунтахаби Ҷопон ба ҳисоб меравад. агар шербачаҳои мо дар ин рақобат ғолиб оянд, гуфти он гапҳо дигар чӣ мепурсӣ? бо умеди ғалаба интизор мешавем.
ҳамлавари бошгоҳи футболи барселона ва якачини аргентина лео месси баъди ба этмом расонидани шартномааш бо нилунориҳо ин дастаро тарк хоҳад кард. дар ин бора сомонаи расмии Mundo Deportivo хабар додааст. ёдовар мешавем ки қарордоди месси бо барселона 31 июли соли 2020 ба анҷом мерасад. эҳтимол меравад ки месси корномаашро дар чемпионати амрико ё дар чемпионати аргентина идома диҳад. дар мавсими гузашта лео дар ҳайати каталониҳо 50 бозӣ доир намуда ба задани 51 гол و 22 پرتافت گل‌آور دست یافته است. рафаэл надал дар вақти гирифтани ҷоизаи US Open ашк рехт ва далелашро гуфт барои чӣ гирия кард. ин дар ҳоле буд ки унҷо навори ғолибиятҳои қаблии ӯро ба намоиш гузоштанд ва ӯ ашк рехт. рафаэл надал гуфт ки пас аз 3 соати бозӣ ман дар мушакҳои худ хастагиро эҳсос мекардам. пештар ин хел набуд. вақте онҳо навори ғолибиятҳои қаблии маро гузоштанд ман беихтиёр ашк рехтам, чун ҳис кардам ки вақти ман ҳам ба охир мерасад. мо пир мешавем ва ин ҳама ҷавлон заданҳо дар корт ҳамчун таърих боқӣ мемонанд. мо дер мефаҳмем ки ба кадом мақомҳо расидаем ва ин хотира шодиву ғамро якҷо дар як лаҳза ба қалбҳои мо ворид месозад, гуфтааст рафаэл надал. воқеан фикр кунед рафае ки чандин сол шуд ба ӯ касе баробар намешавад, замоне аз теннис меравад ва мухлисони теннис ёд мекунанд ҷавлон заданҳои ӯро. хулас ба қадри ҳар чизе доред бирасед ки рӯзе беихтиёр аз даст хоҳед дод. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.